Пока всякие мудаки ищут меня, вот где я, видите? Так что можете меня не искать, я в самом сердце столицы. Хорошего вечера. Ты чё себе позволяешь, а? Не понял. Люди, ты чё меня бьешь? Не понял. Люди, Ты чё? Не понял. Люди, Ты чё? Не понял. Люди, Ты чё? Не понял. Ты чё меня бьешь? Ты чё меня бьешь? Уважаемый? Ты чё? Сотрудники полиции, что тут происходит? Просто хотим, чтобы... Мы по-хорошему. агар шумо хоҳем приложение 1xbet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео бидагӣ дароин ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хели приложениҳо ва ё дуруғанд ва ёро мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроен ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтона менависед. валютатона интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигааш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран. салому алейкум мардуми сарбаланди тоҷикистон. ростига бози ман як видео дидам, бисёр ба хашм омадам, ба ғазаб омадам. аввалин дараҷа бояд ки мо ҳуқуқи якдигара ҳимоя кунем, поймол накунем. ин ба шайх дар шайх ҳамин видеое ки ҳозир гузоштӣ, дар он ҷо Сашаро ба шапалоқ мезананд, ту метавонӣ ба ҳамин видео ба худат проблема ташкил кунӣ. хуб нест, чунки Саша дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунад, дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунад. Саша, масъалати ман ба ту чунин аст ки ба мақомотҳои дахлдори Федератсияи Россия, прокуратура, милитсия рафта шикоят кунӣ ва ҳамин нафаронро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашӣ, чунки онҳо ҳақ надоранд видеои туро ё ки туро лату кӯб кунанд. блогерои Тоҷикистон, ҳунари блогерӣ надорен, накунен, ба ҳамин кор даст нагирен, ба мардум, ба нафарон ҷабр, зулм ва ғайбат накунен, ба иззати нафси ягон кас нарасен. илтимос, ин коратон. апай Сабрина, ана муҷа мақомото истодагӣ буд, айбар бини мебиниша чи ба ҳамо ҳимоя накардан, бо меги ки чи милиса дабрашатсака. ма ҳамуҷа набудам, не ки бародаро занг задан, успеҳ накардам, имконияти рафтан надоштам, не ки мегум ки ма то ҳаму Сашара ба сави ки бародарша мерам, дар пеши мақомот ма ҳамура гав мезанам. ма даже дар Саша, даже дар мақомотое ки мара занг задан гуфтам ки дар пеши шумо, хати шумо кадом мебоша набоша во мехӯрам, гав мезанам. ма ира отрицат намекунам. дар Саша чанд бор гуфтамаш, дар кор боша мегум, мерам гав мезанам. бародарои азиз, ҳаму бачаҳое ки Сашара қапидан наказат кардан, яке нисбати аввал заявление шава, ҳаму як карта мекушоем, дар ҳаму карта камтар ёрдам мекунем ки ҳаму нисбати заявление ягон чи шава бироремаш. ба ҳаму бачаҳое ки қапиданаш наказат кардан, бачаҳо шумо зиқ нашед, иншалло дастгирӣ мекунем, обращаться кунед, прокуратура, полиция, ки ҷое ки обращаться кунад, иншалло дастгиритон мекунем, мебирорем. ҳаракат мекунем ки нашинед ҳамуҷа. Да. Ты чё себе позволяешь, а? Не понял. Люди, Ты чё меня бьешь? Уважаемый сотрудник полиции, отпусти меня. Не нужно, успокойся. Представитель ЛГБТ, скажите. Понизь. Что, смешно, да? Да. Что там, а? Ты чем-то недоволен, да? Что ты там по мирцу? Почему сюбутейка? Что тебе? Что ты там, да? Скажешь что-нибудь? Ты в глаза смотри. Ты чё меня бьешь? Уважаемый сотрудник полиции, что тут происходит? Просто хотим, чтобы... Мы по-хорошему.